аввале ки ман ба Россия рафта будам, чун ҳама тоҷикон ман ҳам азоб кашида будам. ман пастиро дидам, сардиро дидам, ҳатто гуруснагиро ҳам дидем. муддате шуд ки дар тиҷорат муваффақ шудам. доимо аз паси кор мекардем, кор. ва ман дарк кардам ки зиндагӣ чунин нест. доимо мо кор гуфта аз паси кор. мо барои кӣ кор мекунем? барои оилаи худ, барои падару модари худ, барои фарзандони худ. ва ман ба худ тасмим гирифтам ки вақтамро бояд ман тақсим кунам. ман ба худ тасмим гирифтам ки вақтамро ба оила тақсим кунам. ва имрӯз бошад бисёр вақти худро ман дар пеши падару модари худ, дар пеши оилаи худ, дар пеши фарзандони худ. чунки падару модар хусусан ғанимат ҳастанд. ва кор бошад худ оҳиста меравад.